ин хонаро бо ҳавас таъмир кардагиянд, лекин ҳозир мефурӯшанд. Марҳамат дӯстони азиз, духонагаи фурӯшӣ бо таъмири нав ва аз ҳама муҳимаш дар ошёнаи паст. Ҳамагӣ чорум ошёнаи бинои навастройка мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳозир ҳамашро фармонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшимон дар манъ ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, дувори бино, дар бино лифт ҳаст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Планировкаи хонаи мефаҳмонем. Инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона якум ҳуҷра ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз дуюм ҳуҷра шурӯъ мекунем. Духонага кардагиянд бо масоҳати умумии 57.6 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 11 ошёна иборат мебошад. Бино аллакай тайёр аст дӯстони азиз. Мардум ба пуррагӣ зиндагӣ доранд ва дар наздикӣ чӣ зиндагӣ доранд? Дар наздикӣ дута бозорча, мактаб, масҷид, коллеҷи тиббӣ ва дигар чизҳои даркорӣ. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. Нархи хона 610 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Тамошобинони гиромӣ, худи расон мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамо барои рекламаи хона 97 14 55 15. Дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. Ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.